бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. Ассалому алайкум дӯсто бародаро, мухлисои шабакаи молбозор. Ман имрӯз яке дигар навор дӯсто аз ноҳияи Спитамен молҳои Нуруддин Полвон. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Мошоаллоҳ, ин қуноҷини меё буқаме. Қуноҷини хушрӯ будааст, фасон будааст. Мана дӯсто, наворумо қуноҷино имрӯз. Мана дӯсто, қуноҷино. Мана мошоаллоҳ. Қуноҷинои фасон зоти ҳамаш дӯсто. Чорта? Чор сар қуноҷин дӯсто наворба. Ҳозир як-яка дар бораи ҳамаш маълумот медиҳем. Видеолик ба лайк монтон дӯсто. То охир тамошо кунтон. Кадомиш маъқул шавад марҳамат. Худоқат чизои басифат нархҳои дастрас ки мемонем дӯсто. молҳои Нуруддин Полвон. Кистаги одам барака ёфтан ҳама раҳмат мегӯянд. Ман тавсия метим шумо дӯсто. Маъқул шавад херидорӣ кунтон кани. Номери 1. Чанд сола шудагӣ? 1 солу 5 моҳа. 1 солу 5 моҳа. Бо 5 моҳа буғузи. Буғузиш гарантия. Буғуз гарантия. Аниқ шудагӣ. Буғузиш аниқ. Кани ав бери мебарорем қуноҷина. Дӯсто, моли номери 1. Қуноҷини тоза чорми пиёстер. Мана. Эҳтиёт. Алло бо хушрӯда исма мебизам. Наветон 1 солу 5 моҳа қуноҷин. Мана дӯсто. ин қуноҷина ғавши тамошо кунтон. Калониш тамошо кунтон дӯсто. Каду қомат мефурадми? Ҳай, хушрӯгӣ мефурадми? Ҳай, сари майда мефурадми? Ҳай. Сумои ғавс мефурадми? Ҳай. Беҳтарин. Гардон бар. Хулоса, буғозиш 5 моҳа гарантияш киди. Кафолаташ ки дӯсто. Паҳми қафоша бентон дӯсто қуноҷина. Уж синеям кудааст кам-кам. Уж сине кудааст. Масъалаи аҳлиёш чӣ тагоша қафе гард? 100%. Ҳамун қуноҷина буқталаб шудагӣ. Ачирканги буқталаб шудагӣ. Ба аз кадоску? Як тамон буқар нарафтагида. Мана. Мана сина кадагӣ уже, сина кадагӣ мана. Мешад. Нархша гӯ. Нархш аз арзон коб. Чанд? 18000? Бо мамлакат бо муомилаша, 18000 сомон дӯсто қуноҷин. Гуфти гапо ки весашам ҳай, зоташам ҳай, хушрӯгишам ҳама ҷиҳата, ҳама тарафа. Ки маъқул шавад марҳамат дӯсто. Ин қуноҷини номери 1. 18000 сомон. Хуб, мегузарем дуюмаш ба. Гибридми? Ин гибрид. Чизе кади гибрид шудагӣ? Сементал швед. Сементал кади швед гибрид шудагӣ. Беҳтарин ки ғавсам дарозам будааст қуноҷин. Чанд вақта шудагӣ? Буқа рафтагӣ? 1 солу 4 моҳа. 1 солу 4 2 моҳ пеш моҳа. буқа рафтагӣ. Буқа рафтагӣ 100%. Бурора берим бро. Оли дандон вайрон кадӣ не? Не, дандон бача. Чорчоғашам хушрӯд аст. Ҳозир нишон метим бо яво чорчоғаша хушрӯд. Ҳозир аҳлиёши нишон метим. Дарозиша бентон, ғавсиша бентон. Ҳай, эҳтиёт шав. Режа нағалтад бо. Мошоаллоҳ, зоти швед ки сементал гибрид шудагӣ будааст дӯсто. Қуноҷин сину солаш? 1 солу 4 моҳа. 1 солу 4 моҳа. Мана 2 моҳ пеш буқа мондагӣ гуфтост. Бо кун, буғозиша кун, худо медонад. 2 моҳаша оли фаҳмда намешад ку? Мана сарош. Бо камтар вақт шад. Семаяша чун фаҳмда мешад. Мешад гардон бар. Саломати хуруҷи хӯрокаш? 100% ҳама. Атани тӯяш худаш маълум буд. Мана дӯсто. Ако ята хизмат кунем, қуноҷин як пеш биистед. Шумо ҷезос. Чӯ? Ин ганда тоза будааст ҳамин қуноҷини. Озодача будааст. Чӯ? Келин якаҷон ёрдам борми сизда? Боракам ку. Бӯлади ку. Мана дӯсто, қуноҷини номери 2. 2 моҳ пеш буқа мондагӣ, сину солаш 1 солу 4 моҳа. Ҳозир масъалаи аҳлиши нишон метим дигӣ. Ганда тозача будааст. Озодача будааст неки қуноҷин. Ягон ҷошанда охлоташ не. Думаша қаб шуд. Думаша қаб? Ин раҳашайди, Ина. Мана. Ин акамери таъсид. Акамери таъсид. Беҳтарин аҳлиши. Тагош зиёд будааст. Тагош хушрӯд будааст. Нархша мегӯем, нархша. Нархш ако 7,500.
ҳабдаи 500. ҳабдаи 500 бо муомила дастафида метиҳам. Ким гирад баракаи ва дӯсто ғуноҷии сифаташ тамоман гуфти гапо ки бомба. Беҳтарин. Дӯсто ман рости гап ин нархи мегуфти ки ман аҷизат намекардам, лекин ким гирад баракаи ва муомила дастафкаи худи Нурдин Полонка гап мезидам. 17500 сом ғуноҷии номери 2. Хуб, мегузарим сеюмаш ба. Чорни пиёстер. Чорни пиёстер. Як солаи як моҳа, як сола ҳам хела ко. Як солу як моҳа, як сола шудагӣ. Буқа рафтагиме? На мондам кудам ко. Чанд вақт шуд? Як ҳафта гузашта. Як ҳафта пеш буқа мондагӣ. Мана дӯсто, ғуноҷини тамошо кунтон. Сиё алло. Тумчош дароз почкош. Мана. Ай беҳтарин ғуноҷин. Мана. Дӯсто, саломатӣ хӯрду хӯрокаш? 100%. Ҳамаш нақс мана. Дӯсто, ягон ҳафта пеш буқа мондагӣ. Мана, сарош хушрӯ, поғош дарози хушрӯ. Мешад бар ҷош бар. Сиё алло дӯсто, мана. Сиё чӣ? Нархшо мегӯем. Нархаш арзон ко. 14700. 14 гӯем. Аре 14300. 14300. Муомила бо дастафида метиҳам. 14300 сом муомила бо дастафка шай дӯсто. Мана, яборим чочоши нишон дидим, аҳлича қадияб нишон дидим. Чочо. Мана, чочош. Мешад. 14300 сом ғуноҷини номери 3 дӯсто. Мана. Беҳтарин. Хуб. Мегузарим чорумаш ба. Неш буқаталаб ба фикри ман. Фейлашон дӯст. Дод задост яхи мана. Думбаша худаш бозӣ кардост. Уже тайёр шудид. Қафош паҳми хушрӯ даст. Шо ябор нишон берим брош. Чанд вақт шудагин? Як соли 3 моҳа. Буқа ҳамин ҷанде? Яко. Сате як мак. Буқаи сате. Чӣ ада мемонем дира? Пагаҳоме ё имрӯз ме? Не, имрӯз мемонем. Имрӯз мемонем, уже тайёр шудагин? Тайёр. Як солу 3 моҳа гуфтими? Як соли 3 моҳа. Як солу 3 моҳа ғуноҷини номери 4 дӯсто мана. Эҳтиёҷа боли ту ҳалос накуна. Гани безоти шудаги. Ин ба фикрам Голштинкади гибриди мегӯ. Пош борики дароз. Хуни Голштин. Меша даро ҷосу даро. Ёзи боли ту боли мама ҳалос мекунаде. Мана. Дӯсто, ғуноҷини гибрид ба фикри ман Голштинки чорни пиёстер гибрид шудаги. Мана. Як солу 3 моҳа буқталаб. Хуб, нархша гӯ? Нархш акоира. Буқаҳоли мондагӣ ман не. 13700 монда метиҳам буқа. 13700 сом буқаи мон. 13500 гуфтан гер, Нурдин. Тӯфатӯриме. 13500 сом дӯсто. Деке ояхдор. Маълум ки зоти шири дӯсто. Пош борики дароз. Ки маъқул кунад марҳамат. 13500 сом. Иниша чанд гуфтем? 14300. 14300. Ин хушрӯи чанд гуфтем? Хушрӯя. Хушрӯи 17500. 17500. Иниша? Буғозиша 18000. буғозиша 18000. 5 моҳа буғозиш гаранти дӯсто. Нархҳои беҳтарин дӯсто. Моло ба сифат. Номерои Нурдин Полон зери экран дӯсто. Номаш маъқул шуд марҳамат. Алло қуброитон херидорӣ кунтон. Дастафка ҳама ҷо худаш ташкил мекунад. Сифата бинитон дӯсто. Ҳамаш айадригиш на сифаташ. Саломат боштон, ҳамо барои кор.